эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон рӯзи сешанбе ба вилояти кӯҳистони Бадахшон сафар кард. Ба гуфтаи дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурӣ, ҳадаф аз боздид такон бахшидан ба рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангии ин минтақаи дурдаст аст. ҳангоми сафари раҳмон ба ноҳияи Ванҷ як нерӯгоҳи барқи обии хурдро ба кор андохтанд ки имкон медиҳад сокинони ноҳия дар фасли зимистон дар торикиву сардӣ намонанд. ҳамчунин майдони варзишие дар Ванҷ боз карданд. манотиқи кӯҳистони Тоҷикистон аз ҷумла вилояти Бадахшон аз ҷиҳати рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ аз манотиқи дигар рақиб мемонанд ва бекорӣ дар онҳо бисёр зиёд аст. мақомоти расмии Тоҷикистон мегӯянд ки бо вуҷуди мубориза алайҳи қочоқи инсон, ин навъи ҷиноят дар кишвар таи соли равон нафзудааст. масъалаи мазкур рӯзи сешанбе дар нишасти ҷилавгирӣ аз қочоқи инсон дар Тоҷикистон дар пойтахт баррасӣ шуд ва сарвинози Рӯҳуллоҳ ҳамкори мо дар Душанбе дар ин ҷаласа ҳузур дошт. сарвиноз, оё омори мушаххасе дар бораи афзоиши истисмору сӯистифодаи одамон гуфтанд? бале, дар ин нишаст гуфта шуд ки дар ҳамин 9 моҳи соли гузашта 17 нафар қочоқ шуданд ва қурбонии қочоқ шуданд ва аз ин миён ҳам кӯдакон ҳастанд, занон ҳастанд. ҳамчунин масъулини кумитаи корбозанон мегӯянд ки миёни нафарое ки қурбонии қочоқ шуданд мардон низ ҳастанд ва ин омор ба гуфтаи ниҳодҳои зираб нисбат ба соли гузашта 6 ҳолат бештар аст. ва бо назардошти зиёд шудани истисмори тоҷикон дар хориҷ ва роҳ надодан ба сӯистифодаи занону духтарон, ҳукумати Тоҷикистон соли 2011 барномаеро барои мубориза алайҳи ин ҷиноят қабул кардааст. Сафиялло Девонаев, раиси хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон, бо ҳамтои руси худ Константин Рамадановский масъалаи ба маҷрои қонунӣ даровардани муҳоҷирати кории тоҷикон ба Русияро баррасӣ кард. Абдулло Қодирӣ, сухангӯи ин хадамот ба Радиои Озодӣ гуфт, дар мулоқот ки рӯзи Душанбе сурат гирифт, гуфтугӯ аксаран дар бораи мавзӯи ҳалталаби муҳоҷирати корӣ буд. соишнома дар бораи ҷалбу шакилона, дар бораи иҷозати кор ба муддати 3 сол ва ҳамчунин мубодилаи иттилоот ва дар бораи он нафароне ки ронда шуданд я депорт шуданд ва дигар масъалаҳое ки вобаста ба самти муҳоҷирати меҳнатӣ буданд дар мулоқоти дирӯза мавриди муҳокима ва гуфтугӯ қарор гирифт. русия яке аз кишварҳои аслии муҳоҷирпазир аз Тоҷикистон аст ва дар он ҷо тақрибан 1 миллион нафар аз муҳоҷирони кории тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. мақомоти фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд рӯзи сешанбе гуфтанд ки тамоми кори мумкинро мекунанд то амнияти парвозҳо таъмин бошад. фурудгоҳи Хуҷанд дуввумин фурудгоҳи бузург дар Тоҷикистон аст ва солона даҳо ҳазор нафар аз тариқи он ба хориҷу дохил сафар мекунанд. моҳи май дар фурудгоҳи Хуҷанд як ҳавопаймои ширкати тоҷик эйр бо 90 мусофир ҳангоми фуруд ба мушкил гирифтор шуд, аммо дар ниҳоят беосеб ба замин нишаст. ва сар аз сешанбе 8 октябр дар амрико $100 нав ба муомила ворид шуд ки мумкин аст ба наздикӣ ба дасти шумо ҳам дар Тоҷикистон берасад. ба қавли Бонки Марказии Амрико, нашри $100 нав барои ҷилавгирӣ аз чопи пулҳои тақаллубӣ аст. $100 нав имконоти муҳофизатӣ зиёдтар дорад ва ҳамчунин воқеӣ будани онро метавон ба осонӣ муайян кард. тарҳи $100 навро ки аз ҳозираш фарқи зиёде надорад, соли 2010 дар амрико муаррифӣ карданд. ва ахбори аз ин ҳам бештар бо гузоришҳо дар торнамои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли фейсбук, твиттер ва Моимир ва ҳам дар телефони ҳамроҳи шумо.